Яке аз телефонҳои арзоне, ки дар магазини мо ҳаст, ин Realme Note 50, ки телефон бюджетный вариант, дарни комплект да бигӯем, ҳама чиз дора. Ҳозир як бор ҳуй мекунем, шумо дам нишон метем. Ин телефонҳо телефонҳое ҳастанд, ки метавонанд барои хонара бихарен, ё ки кадоме ки, мақсад, программаҳои вазмин истифода намебаранд, метавонанд ин телефонҳо харидорӣ кунанд, смело истифода баранд. Ин телефонҳо, ман боварӣ дорам, долго хизмат мекунанд. Ҳозир як чавӣ мекунем, мебинем, дарни коробкаша чи ҳаста, чи неста. Кадоме ки ай телефонҳо доранд, метавонед дар комментария нависен, ки чӣ хел телефонанд. Как обычно, қати шумо Сайфулло Одинаев ай магазини Гринфон, шаҳри Москва. Кадоме ки подписаться кардаги нест, подписаться кунед. Кадоме ки подписаться кардаги, лайка бизанед, ятаи комментария. Дальше видеоро тамошо мекунед. Кадоме мехоҳам нархҳои ҳама телефонҳоро бинад, дар описания видео телеграм канали мо ҳаста ва инаи тараф уже номуш буромад. Метавонед дуроин телеграм каналда подписаться кунед. Дар уҷа нархҳои телефонҳо, аксияҳо якм шида мебурояд. Боз телефонро ҳуй мекунем, дани комплектшам мебинем як ҷоя. Realme Note 50, ай телефон ҳаста 64 гига, ҳаста 128 гига. Кадомеда ки дар кор, смело метавонед заказ кунед. Доставка нашод, доставка ҳама шаҳрҳои Россия доставка дорем, Тоҷикистонам ҳама шаҳрҳош доставка ҳастай. Фақат шумо занг занед, заказ кунед ё кадоме омадани магазин мо. Магазин мо дар шаҳри Москва, метро Савёловский, чорум выход мебуроен, рынок мешавад. Ҳамун рынокда павильони П36 мебиен, мо дар ҳамин ҷаем. Метавонед смело харидорӣ кунед. Телефонро ҳуй кардем, болои болода чӣ хеле ки гуфтем, телефони бюджетный ҳам боша, дар дарни комплекташ бисёр чиз дора. Иҷа чехол дора, тёмно прозрачный. Худи телефон ки ай телефон ду цвет мешавад: кабуд мешавад, сиёҳ мешавад. Иҷа цвети сиёҳ. Ҳозир дальше мебинем, дарни комплектшда чӣ дора. Дар иҷа ҳастай зарядник ва кабел. Тамом, телефон ҳам қадар чиз дора. Процессори телефон восемьядерный процессор, 6,74 экрани телефон, ки телефон, мақсад, экранаш калон, смело метавонем мони ягон кино пиноам тамошо кунед, чётко ҳай. Батарейкаш 5000 мАч, зарядш бо богӣ мебара. Мо да ҳаст количество, метавонем смело занг занг, заказ кунед, доставка шумода мекунем ё ки марҳамат, омада пеш харидорӣ кунед. Кадоми нархҳои дигар телефонҳоро мехоҳад бинад, телеграм канал дар марҳамат дроем, подписаться кунед. Нархҳои ҳама телефонҳо дар телеграм канал ҳастанд. Боқӣ ҳаматон дар барори кор. Дар обзори имрӯзаи мо буд Realme Note 50. Худтона эҳтиёт кунед, заказотона интизорам.